اقتصادی، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, нашри муфассали барнома ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. тақвияти тадбирҳо баҳри афзун намудани ҳосилнокии маҳсулот ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида бо таъмини пойгоҳҳои обкашӣ сатҳи таъминоти оби полизӣ ба хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб беҳтар гардонда мешавад. бунёди иншооти нав ва беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ дар маркази таваҷҷӯҳ, тадбирҳои ободонӣ ба хотири рушди ояндаи дурахшон. ҳунари кулолгарӣ дар кишвар рушд меёбад ва ҷавонон донишу малакаи худро дар ин самт сайқал медиҳанд. аз омӯзиш то муаррифӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ, эҳёи ҳунарҳои дастӣ дар Турсунзода. сабзазор нафаси зиндагӣ, дарахт рамзи ояндаи солим. ҳар ниҳоли шинонидашуда саҳм дар ҳифзи табиат ва саломатии наслҳои оянда. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ, таъмини субъектҳои хоҷагидор бо фоизи пасти қарзҳо, зиёд намудани манбаъҳои нави даромад, коркарди ашёи хом, роҳандозӣ гардидани чораҳои ҳавасмандсозӣ ба афзоиши ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ замина гузошт ва дар натиҷа дар соли 2025 суръати афзоиш ба 8.4% баробар гардид. ҳикматло Назарзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. طبق اطلاع رسمی سال 2025 صرف نظر از مشکلات مرکب جهانی امروز و تاثیر منفی آنها به اقتصاد کشور برای مردم تاجیکستان سالی با برار به حساب رفته در حیات سیاسی و اجتماعی و اقتصادی مملکت پیشروی‌های نظررس به عمل آمدند. از جمله طی 10 سال اخیر، یعنی در دوره تطبیق دو برنامه میانه مهلت رشد کشور که مرحله‌های فاصله‌ای اجرای استراتژی ملی رشد تا سال 2030 را در بر می‌گیرد، به خاطر رسیدن به هدف‌های استراتژی و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی، بسیار اقدامات مهم و ثمره‌بخش عملی کرده شد. در نتیجه تطبیق چاره‌های مؤثر اندیشیده حکومت جمهوری تاجیکستان از جمله تطبیق استراتژی‌ها و برنامه‌های رشد ملی، نشاندهنده‌های ماکرواقتصادی جمهوری تاجیکستان در سال 2025 با اندازه خیلی مثبت جنبست کرده شد. در این سمت سهم ساحه‌های سودا، خدمات‌رسانی، سودای خارجی، جلب سیاحان خارجی و دیگر ساحه‌های اجتماعی اقتصادی خیلی نظررس میباشد. از جمله نشاندهنده‌های ساحه سودای داخلی در جمهوری تاجیکستان در سال 2025 زیاده از 77 میلیارد سومانی را تشکیل داد که سرعت افزایش آن حدود 14% را تشکیل نمود. از ساحه خدمات‌رسانی به اهالی در سال 2025 به زیاده از 30 میلیارد سومانی برابر گردید و رشد آن زیاده از 13% را تشکیل نمود. با مقصد دستگیری صاحبکاری و بهسازی فضای سرمایه‌گذاری، طی سال‌های اخیر از جانب حکومت کشور با راه پیشنهاد نمودن امتیازهای اندازی و گمرکی در سطح رشد استحصالات داخلی یک قطار تدبیرها اندیشیده شدند. در سمت جلب سرمایه‌گذاران خارجی در جمهوری تاجیکستان نیز نشاندهنده‌ها خیلی بلند ارزیابی گردیدند که سهم آن در مجموع محصولات داخلی زیاده از 3.5% را تشکیل نمود. در سال 2025
ба ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 1.7 миллион нафар сайёҳон аз кишварҳои дуру наздик ташриф оварданд ки бевосита саҳми онҳо низ дар баланд гардидани нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъсири худро расонид. истифодаи иқтидорҳои нав, афзоиш додани истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатноки ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда, зиёд намудани шумораи корхонаву коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва таъмини фаъолияти муназзами корхонаҳои саноатӣ ва бо назардошти талаботи бозор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти соҳа аз омилҳои такондиҳандаи рушди соҳа маънидод мегардад. лифт дар биноҳои баландошона яке аз инфрасохтори зарурӣ ва муҳим ба ҳисоб меравад. Аз ин рӯ истифода ва нигоҳдории он маърифати баланди шаҳрнишиниро аз сокинон талаб мекунад. Лифтҳои биноҳои баландошона ки солҳои қабл бунёд шудаанд, ҳоло аксаран корношоям гардида ба талабот ҷавобгӯ нестанд. бо ин мақсад дар доираи як лоиҳа навсозии онҳо дар шаҳр роҳандозӣ гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. биқат ҳамин шудааст ки ин ҳама натиҷаи самараи меҳнат ва ташаббусу иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. ҳамин аст ки ҳоло симои пойтахт куллан тағйир ёфта, он ба яке аз шаҳрҳои пешрафта дар ҷаҳон табдил ёфтааст. ин раванд ба таври ҳамешагӣ дар ноҳияҳои шаҳр идома дорад. натиҷа ҳамин аст ки сатҳу сифати зиндагии сокинон низ беҳтар гардидааст. корҳои навсозӣ дар инфраструктури биноҳои қабл аз замони истиқлол бунёдшуда низ зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти шаҳр қарор гирифтааст. лифтҳои биноҳои баландошона ки солҳои пеш дар шаҳри душанбе бунёд шуданд, дар аксари маврид корношам гардида, ҳоло имкони истифодаи онҳо мавҷуд нест. бо мақсади бартараф намудани ин мушкилии сокинон, ҳоло дар шаҳри душанбе лоиҳаи навсозӣ, таҷдид ва пурра иваз кардани лифтҳо дар хонаҳои истиқоматии бисёр ошона ки то давраи иstiqloliyati давлатӣ бунёд гардиданд, амалӣ шуда истодааст. ин ташаббус бо супориши бевоситаи раиси шаҳри душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ гардида, татбиқи пурраи он ба беҳтар кардани шароити иҷтимоию маишӣ ва баланд бардоштани сатҳи амнияти сокинони пойтахт равона карда шудааст. лоиҳа аз буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе маблағгузорӣ карда мешавад ки он ғамхории пайвастаи роҳбарияти шаҳрро дар самти некӯҳволии сокинон инъикос мекунад. ҳамин аст ки сокинони пойтахт низ аз роҳандозии ин иқдоми раиси шаҳри душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ қаноатманд мебошанд. мо истиқоматкунандагони кӯчаи Неъмат Қарабоев, бинои 92 дробду солҳои зиёд буд ки аз лифти бино истифода бурда наметавонистем, зеро ки лифти бинои мо хеле солҳои пеш насб карда шуда буданд ва дуруст фаъолият намекард. имрӯз хеле хурсандем ки бо дастгирии раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба бинои мо лифти нави замонавӣ насб карданд ва он хеле хуб фаъолият менамояд. мо сипосгузории худамонро ба раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем ки барои мо барои зиндагии арзанда чунин шароити хуб фароҳам оварданд. дар ҷараёни корҳои лоиҳавӣ муайян гардидааст ки дар хонаҳои истиқоматии шаҳри душанбе бо баландии 9, 12, 16 ва 18 ошона 572 лифт истифода бурда мешавад. давра ба давра иваз кардани лифтҳо амнияти онҳоро баланд бардошта, шароити зисти сокинонро беҳтар хоҳад кард. пудратчии лоиҳа ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди имод душанбе мебошад. дар ҷараёни корҳо лифтҳои истеҳсоли ватанӣ ки ба стандартҳои муосири сифат ва бехатарӣ мувофиқат мекунанд истифода бурда мешаванд. соли 2025 дар шаҳр аллакай 47 лифти нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки боиси хурсандии сокинон гардидааст. мувофиқи иттилоъ дар соли 2026 насб ва ба кор даровардани зиёда аз 100 лифти муосир ба нақша гирифта шудааст. татбиқи лоиҳаи мазкур саҳми муҳим дар рушди инфраструктури шаҳр дар самти баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони шаҳри душанбе маҳсуб мешавад. иттиҳоду ҳамбастагии мардум ва ҳамкории созандаи мақомоти маҳаллӣ бо сокинону соҳибкорон дар ноҳияи Ёвон заминаи боэътимоди рушди устувору фароҳам овардааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои обудониву созандагӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ идома дошта, симои ноҳияро боз ҳам зеботар мегардонад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон корҳои ободониву созандагӣ бо иштироки фаъоли сокинон, соҳибкорон ва дастгирии мақомоти маҳаллӣ бо маром идома дорад. дар доираи ин ташаббусҳо дар назди муассисаҳои таълимии ноҳия сохтумони 33 бинои иловагӣ ҷараён дошта. танҳо дар муассисаи таҳсилоти 20 ноҳия 16 синфхонаи иловагӣ бунёд мешавад ки қарор аст дар арафаи ҷашни истиқлол ба истифода дода шавад. сокинони ҷамоати деҳоти норини ноҳия бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва меҳнати дастаҷамъона талош бар он доранд ки ҷашни 35-солагии истиқлолиятро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамон тамоми сокинони ҷамоати деҳоти норин тасмим гирифтанд ки ободонии созандагиро аз хонаҳои худомон, аз кӯча, аз маҳалла, аз бинои ки иншоотҳои ҷашнӣ ба итмом мерасонем бо ба нақша гирифта шудааст ки ҳама кӯчаҳои роҳҳое ки ҳудуди ҷамоати деҳоти норинро имсол мо ба нақша гирифтем ки тахмин 15-20 километр роҳро мо мунфарж мекунем. ҷиҳати татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 дар ноҳия тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ гардида, ҳашарҳои ниҳолшинонӣ ва корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо иштироки сокинон баргузор мешаванд. дар доираи чунин як маъракаи сабзкорӣ беш аз 1500 ниҳоли ҳамешасабз шинонида шуда барои нигоҳубин ва таъмин намудани нашъунамои онҳо шахсони масъул вобаста гардиданд. ин иқдом на танҳо ҳифзи муҳити зист, балки баланд бардоштани ҳисси масъулиятшиносии шаҳрвандонро низ тақвият мебахшад. илова бар ин бо ташаббуси сокинони маҳаллаҳо насби камераҳои назоратӣ дар даромадгоҳи деҳаҳо ва сохтумони пули мошингузар идома дорад ки ба беҳдошти амният ва инфрасохтори маҳаллӣ мусоидат мекунад. дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати деҳоти норин деҳаи Наврӯз маъракаи ниҳолшинонӣ аз он ҷумла дарахтони сабзи сояафкан, арча ва дигар намуди мевадиҳанда шинонида шудааст. дар рафти иҷрои кор аксияи тозагии соҳил, роҳ ва маҳал тоза карда истодаем ки ин пешравии кабудизоркунӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист ба ҳисоб меравад. маҷмӯи ин тадбирҳо бозгӯи иттиҳоду ҳамбастагии мардум, ҳамкории самарабахши мақомоти маҳаллӣ бо сокинону соҳибкорон ва нақши муҳими корҳои созандагӣ дар рушди кишвар ва таъмини ояндаи босаодати наслҳои оянда мусоидат мекунад. исмоил соҳибназарён, Искандари Саид, ноҳияи Ёвон, Ахбор. солҳои охир масъалаи баробарии гендерӣ дар ҷаҳон ба яке аз мавзӯъҳои мубрами рӯз табдил ёфтааст. бо мақсади таҳлили вазъи соҳа имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалӣ таҳти унвони дастовард ва чолишҳо дар раванди амалишавии сиёсати бо барори гендерӣ дар Тоҷикистон баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. дар ҳамоиши байналмилалӣ зери унвони дастовар ва чолишҳо дар раванди амалишавии сиёсати баробарии гендерӣ дар Тоҷикистон вакилон ва масъулини дастгоҳи маҷлиси намояндагон, намояндагони маҷлиси миллии, маҷлиси олӣ, суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сафири фавқулода ва мухтори ҷопон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумитаҳои кор бо занон ва оила, кор бо ҷавонон ва варзиш, ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони созмонҳои бо нуфузи байналмилалии форуми парламентҳои Осиё оид ба нуфузи аҳолӣ ва рушд, хазинаи нуфузи созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, коршиносони миллӣ ва васоити ахбори умум ширкат варзиданд. гуфта шуд ки масъалаи баробарии гендерӣ дар саросари ҷаҳон ба яке аз масъалаҳои муҳими рӯз мубаддал гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири таъмини риояи ҳуқуқҳои конститутсионӣ ва фароҳам овардани шароити муносиби корию зиндагӣ барои занон санадҳои меъёрии ҳуқуқиро қабул ва мавриди иҷро қарор додааст. Тоҷикистон санадҳои асосии байналмилалии ҳуқуқи башар аз ҷумла конвенсия дар бораи барҳам додани ҳама шаклҳои табъиз нисбати занонро тасдиқ намудааст. ҳамзамон зикр гардид ки сиёсати дохилии гендерӣ соли 1994 бо қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон шакл гирифт ки дар он инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ эътироф гардидааст. вакилони парламенти Тоҷикистон барои пешбурди баробарии гендерӣ тавассути таҳияву такмили қонунгузории миллӣ чораҳои зарурӣ меандешад ва барои ноил шудан ба ҳадафҳои
ҳадафҳои рушди устувор дар таъмини баробарии гендерӣ ва тавонмандсозии занону духтарон тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳанд. дар рафти ҳамоиш иштирокчиён ҷанбаҳои гуногуни масъалаҳои бахшҳои чорабиниро мавриди баррасӣ қарор доданд. маводҳои синтетикӣ, психотропӣ ва нашъадор истифодабарандагони онро аз солимӣ, халақиёла ва зиндагии осуда дур карда, инсонро ба бенаслӣ ва ҳатто ба марг мерасонад. таҳрикдиҳандаи ин роҳи бад паҳнкунандагони ин маводҳои заҳрогин мебошанд, ки бо ташкили фасодхонаҳо ва фурӯши маводҳои мамнӯи болозикр ҷавонони сусирода ва аз тарбияву назорати волидайн дурмондаро ба доми худ меафтонанд. ошкор ва дастгир шудани 17 нафар дар вилояти Хатлон вобаста ба ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. паҳн гардидан ва истеъмоли ҳабҳои синтетикӣ ва моддаҳои психотропии мадҳушкунанда аз ҷумла метамфетамин ба қавли ҷавонон кристалл имрӯзҳо ба хатари ҷиддӣ табдил ёфтааст. ин маводи хатарнок барои саломатӣ ва мамнӯъ барои истеъмолу фурӯш аз ҷониби паҳнкунандагон бо ваъдаи лаззат ва ҳаловат ба як тоифа ҷавонони ноогоҳ пешниҳод мешавад. аммо мутаассифона паси ин лаззати дар нохунак вобастагӣ, беморӣ, бенаслӣ ва ҳатто марг пинҳон аст. тибқи мушоҳидаҳои оперативӣ, яке аз маконҳои паҳншавӣ ва истеъмоли ин маводи заҳрогин фасодхонаҳо мебошанд. дар идомаи мубориза зидди ин падидаи хатаровар аз ҷониби кормандони милитсияи вилояти Хатлон 3 ҳолати ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор ва ҳабҳои синтетикӣ, моддаҳои психотропӣ ва кристалл дар ҳудуди шаҳрҳои Бохтар, Леваканд ва Кӯлоб ошкор карда шуда 17 нафар дастгир ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуданд. аз ҷумла аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб, деҳаи Кӯҳнашаҳр, як далели ба фасодхона табдил додани манзили истиқоматӣ ошкор карда шуд. дар натиҷа 5 нафар сокини шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Восеъ ки машғули истеъмоли моддаи сахттаъсиру мадҳушкунандаи кристалл ва воситаи нашъадори навъи ҳашиш буданд, дастгир гардиданд. муайян карда шуд ки манзили истиқоматӣ ба шаҳрванд Валиев Маҳмадсаид Назарович соли таваллудаш 1983 ки қаблан 4 маротиба аз ҷумла барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор суд шудааст, тааллуқ дорад. чорабиниҳои махсуси оперативӣ ошкор намуд ки дастгиршуда Валиев Маҳмадсаид мунтаззам шаҳрвандоне ки ба истеъмоли воситаҳои нашъадор майл доранд ҷамъ намуда барои истеъмоли воситаҳои нашъадор шароит фароҳам оварда дар паҳн намудани моддаҳои хатаровар даст доштааст. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматӣ ҳабҳои синтетикӣ, метамфетамин ва воситаи нашъадори навъи ҳашиш дарёфту музҳодира гардиданд. ба ин монанд коркард ва чорабиниҳои оперативии тафтишотии милитсияи вилояти Хатлон имкон дод ки дар ҳудуди шаҳри Бохтар боз як ҳолати ташкили фасодхона ва паҳну истеъмоли маводи психотропии метамфетамин, кристалл ошкор гардад. дар натиҷа 5 нафар сокини шаҳри Бохтар дастгир гардида ба мақомоти милитсия дастрас карда шуданд. муайян гардид ки шаҳрванд Муродов Сафаралӣ Султонович соли таваллудаш 1991 сокини шаҳри Бохтар, кӯчаи Ҳувайдуллоев 4 нафар сокини шаҳри Бохтарро дар манзили истиқоматиаш ҷамъ намуда барои истеъмолу паҳни ҳашиш ва маводи синтетикии метамфетамин ба истилоҳи паҳнкунандагону истифодабарандагон кристалл шароит фароҳам овардааст. чунин афрод ки дар фикри ба даст овардани манфиати шахсӣ ҳастанд, арзишҳои ҷомеа солорӣ, хонаводаи солим ва фазои мусоиди зиндагонии ҳар як истеъмолкунандаро вайрон намуда ба гирифтор намудани ҷавонони дигар ба ин дом ба генофонди миллат зиёну зарари ҷиддӣ мерасонанд. як кӯматамо ин мина барои истеъмол мекунандаи маводи мухаллиф ҷудо карда будам. рӯзе ки хай бачакҳои шиштагӣ будем, ҷое ки машина наша мекашидем, мақсад ҷое ки кристалл мекашидем, ҳамон ҷои ҳам комнатамона шиштагӣ вақт монда кормандони милитсия даромада моро дастгир карданд. ман аз кори кардаи худам беҳад пушаймон ҳастам. дар идомаи мубориза зидди паҳнкунандагон ва маконҳои паҳншавӣ, кормандони милитсияи вилояти Хатлон боз як ҳолати макони истеъмоли воситаи нашъадори навъи ҳашиш ва метамфетамин, кристаллро дар ҳудуди шаҳри Леваканд муайян намуда 7 нафар ашхоси машғул ба истеъмоли маводҳои сахттаъсири мадҳушкунандаро боздошт ва ба мақомоти милитсия дастрас намуданд. маҷмӯи чорабиниҳои оперативии амалгардида муайян намуд ки шаҳрванд Раҳмонов Саидҷон Наҷмиддинович соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Леваканд дар баробари истеъмолу паҳнкунандаи маводи мухаддир буданаш ҷавонони дигарро ба ин амали хатаровар ҷалб намуда манзили истиқоматиашро ба фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор
табдил додааст. муайян карда шуд ки пайваста ҳамаи 7 нафар дастгир шуда бо шароитҳои фароҳам оварда шуда ба истеъмоли маводи нашъадори навъи ҳашиш ва моддаи психотерапии навъи метамфетамин машғул буданд. далелҳои шайъӣ мусодира шуда гувоҳи гуфтаҳои боло мебошанд. таҷрибаи тафтишотӣ муайян намудааст ки истеъмоли гурӯҳӣ хавфи паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва заҳролудшавиро зиёд намуда на танҳо барои саломатии як нафар балки амнияти солимии ҷомеаро зери хатар мегузорад. аз чунин муҳит ҷиноят, зӯроварӣ ва фасод паҳн мешавад. аз манзилҳои истиқоматии ҳар се нафар соҳибони фасодхонаҳо дар шаҳрҳои бохтар, кӯлоб ва левакан сӯзандору, лампаҳои шишагин ва зарфҳои пластикӣ ки барои тайёр кардан ва истифодабарии маводи нашъаовар ва моддаи психотерапии намуди метамфетамин, кристалл истифода мешуданд, дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур тибқи талаботи моддаи 205 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор, парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз ва дастгиршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, тафтишот идома дорад. ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз бо таҳдидҳои ҷиддие рӯбарӯ мебошад ки яке аз хатарноктарини онҳо экстремизми хушунатомез ба шумор меравад. бо назардошти аҳамияти масъала 12 феврал рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизми хушунатомез ки замина барои терроризм мешавад эълон гардидааст. аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои мухталиф баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. қатномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид 12 февралро ҳамчун рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизм эълон намуда, тавсия медиҳад ки дар ин рӯз чорабиниҳои фаҳмондадиҳию таблиғотӣ ва фарҳангию варзишӣ бештар карда шаванд. чорабиниҳои болозикр аз гузарондани машғулиятҳои амалӣ байни кормандони прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба нақши прокурор дар пешгирии экстремизм ва терроризм оғоз гардида, дар он қайд гардид ки дар натиҷаи татбиқи сиёсати хиратмандона ва инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол сатҳи ҷиноятҳои экстремистӣ ва террористӣ коҳиш ёфта, стратегия ва барномаҳои давлатии қабулшуда фаъолияти пешгирикунандаро нисбат ба чораҳои таъқиби ҷиноятӣ дар мадди аввал гузоштаанд. бахшида ба ин рӯз дар пойтахти мамлакат, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, волейбол, шоҳмоту шашка, футбол ва дигар намудҳои варзиш таҳти шиори «Мо ҷавонон зидди зӯроварӣ ва ифротгароӣ» гузаронда мешаванд. кормандони прокуратура дар баромадҳои хиш қайд намуданд ки варзиш дар пешгирии экстремизм нақши муҳим дошта, ҷавононро аз муҳити хавфнок дур нигоҳ медорад. он рӯҳияи ҳамкорӣ, эҳтироми қонун ва таҳаммулпазириро тарбия намуда, нерӯи ҷавононро ба рақобати солим ҳидоят менамояд. дар чорабиниҳои варзишӣ наврасону ҷавонон, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва варзишӣ, донишҷӯёни коллеҷу донишкадаҳои ҷумҳурӣ иштирок намуда, ба ғолибони мусобиқаҳо тӯҳфаҳои ташаббускорони чорабинӣ супорида шуданд. дар вазорати идораҳо ва коллективҳои меҳнатӣ, ҷамъияту маҳалҳо ва сокинони мамлакат чорабиниҳои зиёди фаҳмондадиҳию таблиғотӣ гузаронда шуданд. дар рафти ин маъракаҳо нуқтаҳои асосии паёми президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти қонунҳои нави аз ҷониби Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида ва дастовардҳо ва рӯйдодҳои муҳими соли сипарӣ гардида фаҳмонида шуданд. қайд гардид ки таъмини амнияти ҷомеа, суботи сиёсӣ, сулҳу ваҳдат ва волояти қонун кафолати рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ, баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ва бадин васила паст гардидани сатҳи ҷинояту ҷинояткорӣ ва тунгароиву экстремизм ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки пешгирии экстремизм, терроризм вазифаи танҳо ниҳодҳои давлатӣ набуда, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар як сокини мамлакат дар он бояд саҳмгузор бошанд. озмуни ҷумҳуриявӣ расомони ҷавон ва консерти идона дар қатори дигар иқдомоти прокуратураи генералӣ қадами устувор барои баландбардоштани рӯҳияи инсонпарварӣ, арзиши олӣ будани инсон ва ҳуқуқу озодиҳои он, таъсири фарҳанг барои сулҳу ваҳдат арзёбӣ гардид. аксҳои тасвирнамудаи расомони ҷавон дар ин мавзӯи доғи ҷомеа бо забони гӯё ишоратест ба муқобили ифротгароӣ ва терроризм. консерти ҳунармандони тоҷик воситаи муҳими таблиғоти таълимӣ буда ба ташаккули муҳити солими маънавӣ, таҳкими ҳамзистӣ осоишта ва коҳиш ёфтани омилҳои хатарзои ифротгароӣ байни аҳолӣ нигаронида шуд.
ҳамчунин дар давоми ҳафтаи ҷорӣ бо даъвати ҳукумати ҷумҳурӣ ҳайати кумитаи зидди террористӣ шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид иборат аз 12 нафар ба ҷумҳурии тоҷикистон ташриф оварда дар прокуратураи генерали мулоқоти якҷояи намондагони вазорату идораҳои ваколатдори кишвар доир гардид. мақсади сафари ҳайат баҳодиҳӣ рафти татбиқи қатномаҳои дахлдори созмони милали муттаҳид дар самти муқовимат ба экстремизм ва терроризм аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон буда меҳмонон бо намояндагони сохторҳои дахлдор, созмонҳои байналмилалӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқотҳои алоҳида доир ва дар озмуни расомони ҷавон иштирок намуданд. дар маҷмӯъ дар ин рӯзҳо дар ҳудуди кишвар беш аз 400 чорабиниҳои фаҳмондадиву таблиғотӣ ва фарҳангиву варзишӣ баргузор гаштанд. ифротгароӣ ва терроризм ҳамчун зуҳуроти номатлуби ҷомеа дар замони кунунӣ ба яке аз мушкилоти глобалӣ табдил ёфтааст. дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷиҳати пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои номатлуб муқовимат дар ин самт инчунин доир ба тақвияти сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ва роҳнамоии онҳо ба илмомӯзӣ тадбирҳои муассир амалӣ карда шуданд. терроризм ва экстремизм ҳамчун таҳдид ба амнияти миллӣ бо ҳамин унвон дар муассисаи давлатии ҷумҳуриявии қасри фарҳанги ноҳияи Данғара конференсия доир гардид. ин ҳамоиш ки бахшида ба рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизми хушунатомез роҳандозӣ гардид, дар он масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, сардорони мақомоти прокуратура, суд, милитсия, амнияти миллӣ, нозирони минтақавӣ, роҳбарони донишгоҳу муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, имомхатибон, раисони ҷамъиятҳо ва дигар масъулину фаъолони ҷомеа иштирок доштанд. зикр гардид ки пешгирии экстремизми хушунатомез на танҳо тавассути чораҳои қонунӣ ва амниятӣ, балки пеш аз ҳама бо роҳи баланд бардоштани маърифати сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва фарҳангии аҳолӣ, бахусус ҷавонон амалӣ мегардад. омӯзиши арзишҳои инсонӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, эҳтиром ба қонун, таҳаммулпазирӣ ва муколамаи фарҳангҳо аз муҳимтарин роҳҳои муқовимат бо ин зуҳурот маҳсуб мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи пешгирии экстремизм ва терроризм яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, татбиқи барномаҳои давлатӣ, баргузории чорабиниҳои маърифатӣ ва вохӯриҳои судманд бо ҷавонон дар муассисаҳои таълимӣ гувоҳии таваҷҷӯҳи ҷиддии давлат ба ҳифзи амнияти ҷомеа ва тарбияи насли солим мебошад. ҳамин тавр баромадкунандагон мавзӯъҳои матраҳ гардидаро бо далелҳо ба ҳозирин пешкаш намуда оиди ҳамоҳангии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ҷомеа ва дигар сохторҳо маслиҳату машварат намуданд. бахшида ба рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизми хушунатомез дар ноҳияи 5 ҳамоиш доир гардид ки зимни он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони мақомоти прокуратура, ҳифзи ҳуқуқ ва дигар фаъолон иштирок намуда оид ба пешгирӣ аз ин зуҳуроти номатлуб андешаронӣ намуданд. таъкид шуд ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо бар муқобили чунин зуҳуроти хатарзо, яъне терроризму экстремизм, баҳри пойдору устувор нигоҳ доштани сулҳу субот ва оромиву осоиштагии аҳолии мамлакат тамоми чораҳои заруриро меандешад. ҳуқуқшиносон оид ба терроризму ифротгароӣ баён менамоянд ки терроризм ин содир намудани амалҳое мебошад ки ба одамон хатари зиёдеро ба миён оварда мақсад қудратхоҳӣ, дороӣ, вайрон намудани тартибот, ба тарс овардани аҳолӣ ва ё расонидани таъсир баҳри қабули қонуну қарорҳои ҳокимият мебошад. имрӯз ки тамоми мардуми Тоҷикистон дар як фазои сулҳу субот умр ба сар мебаранд, мебояд ба қадри ин ҳама дастоварду пойдории истиқлолияти давлатӣ расида ҷиҳати рушду нумӯи минбаъдаи мамлакат аз худ нақши бориз гузоранд. ҳамзамон дар идомаи чорабинии имрӯза ҷиҳати ҷалби ҷавонон ва шомил нашудани онҳо ба гурӯҳҳои ифротӣ бозиҳои шавқовари варзишӣ ташкилу роҳандозӣ карда шуд ки ҳамин гуна тадбирҳо ба ҳифзи солимии ҷомеа ва рушди варзиш мусоидат менамояд. дар шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи байналмилалии мубориза бо экстремизми хушунатомез ки метавонад заминаи терроризм гардад, дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоев ҳамоиш баргузор гардид. қайд гардид ки танҳо тавассути баланд бардоштани сатҳи маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии аҳолӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ ва эҳтиром ба қонун метавон аз паҳншавии андешаҳои тундгароёна ҷилавгирӣ намуд. зимни мулоқот масъалаҳои сабабҳои пайдоиши экстремизм, роҳҳои пешгирии он, нақши ҷавонон дар ҳифзи сулҳу субот ва таъсири фазои маҷозӣ
امروزی در پنجشنبه اندیشه‌های افراطی مورد بررسی قرار گرفت. تاکید شد که جوانان باید هوشیار و زیرک باشند، به هر گونه تبلیغات بر دروغ باور نکنند و با دانش، معرفت و حس بلند مسئولیت شهروندی در تحکیم امنیت کشور سهم گذارند. در انجام همایش به خلاصه آمدند که مبارزه با اکستریمیسم خشونت‌آمیز تنها با راه معرفت درست، تربیت وطندوستی، همکاری دولت و جامعه و احترام قانون میتواند ثمراناک گردد. در تالار مقامات پروکراتورای شهر سرافشان بخشیده به روز بین المللی پیشگیری اکستریمیسم خشونت‌آمیز که همه سال 12 فوریه تجلیل می‌گردد چاره‌بینی سودمند دایر گردید. ضمن همایش مذکور تاکید کرده شد که اکستریمیسم خشونت‌آمیز با وحشت، ترس و تهدید به صلح و آسایش جامعه علاقه‌مند است. تنها وقت میسر می‌گردد که زمینه مساعد برای پهن شدن اندیشه‌های نادرست وجود داشته باشد. از این لحاظ پیشگیری این پدیده ناپاک با راه واخوری و ملاقات ثمره‌بخش درک معرفت حقوقی جوانان، درست به راه ماندن تربیت کودک از خردسالی، برگزاری چاره‌بینی‌های فرهنگی و ورزشی و تشکیل محفل و آزمون‌ها مهم به شمار می‌روند. در دایره نقشه چاره‌بینی‌ها بخشیده به روز بین المللی پیشگیری اکستریمیسم خشونت‌آمیز با اقدام و تشبث مقامات پروکراتورای شهر سرافشان در مؤسسه‌های تحصیلات عمومی چاره‌بینی‌های مختلف ورزشی و فرهنگی برپا گردید که هدف از آن جلب شدن نورسان و جوانان به ورزش، علم و هنرآموزی، کتابخانه و با این وسیله رسیدن به هدف و مقصدهای نیک و سازنده معنیداد می‌گردد. تقسیم ورقه‌های اطلاعاتی که از موضوعهای تعلیم و تربیت، دوست داشتن میهن اجدادی، حمایت ارزش‌های ملی، پیشگیری پیروی جوانان به غایه‌های بدخواهانه و پیشگیری شامل شوی به هر گونه حزب و حرکت‌های تندرو عبارت بود. ادامه نقشه چاره‌بینی‌های مقامات پروکراتور ارزیابی گردید. با مناسبت روز پیشگیری از اکستریمیسم خشونت‌آمیز در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی واخوری سودمند با اشتراک رهبریت ناحیه عینی و مقامات حفظ حقوق با نمایندگان اداره و تشکیلات و ساکنان برگزار گردید. در جریان واخوری به مسائل تربیت نسل نورس در روحیه وطندوستی، خودشناسی ملی و احترام به ارزش‌های عمومی بشری دقت مخصوص داده شد. ذکر گردید که مؤسسه‌های تعلیمی در این سمت نقش کلیدی داشته باید کارهای فهمانده‌دهی را در این سمت پیوسته به راه مانند. اشتراکچیان واخوری از جمله نمایندگان اداره و تشکیلات‌ها و ساکنان فکر و پیشنهادهای خود را جهت همکاری با مقامات دخدار در راه پیشگیری اکستریمیسم خشونت‌آمیز بیان کردند. در فرجام تاکید شد که تنها به همدیگر فهمی، زیرکی سیاسی و مسئولیت بلند شهروندی میتوان جامعه را از هر گونه تهدیدها نگاه داشت. در تالار کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه دیوشتیج با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی، مقامات پروکراتور، بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه همایشی منفعت بخش دایر گردید. ضمن چاره‌بینی تبلیغاتی برآمد کنندگان دایر به مفهوم و ماهیت اکستریمیسم، تروریسم و افراطگرایی، راه‌های پیشگیری شامل شوی جوانان به گروه‌های تندرو، تربیت درست نسل نورس در روحیه بلند خودشناسی و خودآگاهی، بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان، تشکل حس وطندوستی و وطن پرستی و حفظ هوشیاری و زیرکی سیاسی سخنرانی نمودند. از جمله تاکید گردید که جمهوری تاجیکستان علاقه در دو مرحله استراتژی مقاومت به اکستریمیسم و تروریسم را برای سالهای 2016 2020 و 2021 2025 موفقانه تطبیق نموده، استراتژی همسان برای دوره تا سال 2040 و نقشه عملی آن برای سالهای 2026 2030 در عرصه تطبیق یابی است که نتیجه های آن نظررس به حساب می روند. در دایره تجلیل روز بین المللی پیشگیری اکستریمیسم خشونت‌آمیز که زمینه برای تروریسم می شود، با اقدام بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه دیوشتیج در گلگشت و راهروها و نزد کارخانه و تشکیلات تقسیم ورقه های اطلاعاتی که به پیشگیری اکستریمیسم و تروریسم بخشیده شده بود برگزار گردید. در ناحیه رودکی بخشیده به روز بین المللی پیشگیری اکستریمیسم خشونت‌آمیز که زمینه برای تروریسم میباشد همایش علمی برگزار گردید. همایش با هدف پیشگیری و مقاومت با تروریسم و اکستریمیسم تشکیل شده به ساکنان و فعالان امکان داد که راجع به راه‌های ثمرناک مقابله با تهدیدهای زمانوی معلومات پیدا نمایند. در این همایش عالمان، روانشناسان، نمایندگان مقامات محلی و فعالان جامعه اشتراک نموده به اهمیت تربیت جوانان در روحیه صلح‌جویی و همبستگی اندیشه‌های سودمند بیان نمودند. ابراز گردید که اکستریمیسم و تروریسم نه تنها تهدید به امنیت بلکه تهدید به همبستگی جامعه و ارزش‌های بشری میباشد. تاکید گردید که هر یک ساکن جامعه میتواند در مقاومت با اکستریمیسم نقش فعال داشته باشد و سهم خود را برای تحکیم امنیت و ثبات جامعه گذارد. همایش در فضای همکاری سودمند، تبادل تجربه و پیشنهادهای عملی انجام یافت. اشتراکچیان اظهار کردند که چنین چاره‌بینی‌ها برای بلند برداشتن آگاهی و
ва таҳкими ҳамкориҳои ҷомеа заминаи муосир мегузорад ва дар пешгирии зуҳуроти экстремизм ва терроризм нақши муҳим дорад. дар соли 2025 нақшаи пардохтҳои гумрукӣ ба маблағи 10 миллиарду 453 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида дар ин давра ба буҷети давлатӣ 12 миллиарду 721 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки он нисбат ба нақша 2 миллиарду 314 миллион сомонӣ ва нисбат ба пардохтҳои гумрукии ҷамъовардашуда дар соли 2024 ба маблағи 2 миллиарду 968 миллион сомонӣ зиёд мебошад. این نکته را مسئولین خدمات گمرکی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی به خبرنگاران اطلاع دادند. ابراز گردید که در سال 2025 مورد استفاده رسمی قرار گرفتن سیستم اطلاعاتی از کد جهانی با مدل‌های دکلاراسیای مسافر، دکلاراسیای ورود و خروج واسطه نقلیات، ترانزیت و دکلاراسیای گمرکی بار که یک مرحله مهم در سمت رقمی کنونی محسوب می‌گردند. همچنین فعالیت مرتب نظام روزانه یگانه بر رسمیت ضروری عملیات صادراتی، وارداتی و ترانزیتی که سال 2020 تا اینجانی پیوسته تکمیل یافته ایستاده است، با تیزانیدن گردش مال و در این زمینه با جمع‌آوری بیشتر مبلغ پرداخت‌های گمرکی مساعدت مستقیم و مثبت نمودند. در ادامه اطلاع داده شد که از 1 نوامبر سال 2023 پورتال cw.ema.tg رسما فعالیت نموده برای جمع‌آوری نمودن پرداخت‌های گمرکی به بودجه دولتی زمینه مساعد فراهم آورد. همزمان همکاری بین مقامات گمرک و اگنتی اینوواسیا و تکنولوژی‌های رقمی وابسته به تهیه، نصب، جاری و اداره نمودن مکانیزم موثر دارای امکانیت ثبت‌کنی ذهنی، ترازوی رقمی و اسکانرهای رنگینی خودکار در دیدبانگاه‌های گمرکی به راه مانده شده، کارها در این سمت وسعت دارد. تأمینات اینفراستراکتور بهداشت زمین و آبیاری مهمترین عامل زمینه‌گذار برای فراوان‌حاصلی محصولات استعمالی و رشد ساحه کشاورزی میباشد. با این نظر داشت عین زمان در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب مسئولان اداره‌های دولتی بهداشت زمین و آبیاری جهتی آمادگی‌های سطح بلند به موسم نو آبیاری تدبیرهای عملی را وسعت می‌دهند. گزارش علیم ناصرزاده. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ, фаъолияти пурсамари хоҷагидорон ва ба ин васила афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ омили муҳим дар самти татбиқи ин ҳадаф дониста мешавад. муҳимтар аз ҳама дар ин самт баҳри расидан ба нишондодҳои назаррас таъмини инфраструктури беҳдошти замин ва обёрӣ мебошад. вобаста ба амалисозии ҳадафҳои ҳукумати мамлакат дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб аз ҷониби масъулон тадбирҳои мақсаднок роҳандозӣ шуда корҳои амалӣ дар ин самт ҷараён дорад. аз ҷумла дар шаҳру деҳоти кӯлоб барои обёрӣ беш аз 200 гектар замини корам 3 пойгоҳи обтаъминкунӣ фаъолият мекунанд. дар натиҷаи дастгириҳои ҳукумати кишвар сол то сол инфраструктури соҳа беҳтар гардида барои боз ҳам рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ заминаи мусоид фароҳам омада истодааст. масъулони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри кӯлоб бо мақсади дар мавсими обёрӣ таъмин намудани заминҳои корам бо оби полезӣ тадбирҳои омодагиро вусъат бахшида корҳои таъмирӣ дар ин самт ҷараён дорад. айни замон 8 адад дастгоҳи обкашие ки дар ждан фрунзе як ҳастай 5 таш пурра дар ҳолати корӣ аст ки 3 тои дигаш дар ҳолати таъмир ҳастанд. ждан фрунзе 2 бошад пурра дар ҳолати корӣ ҳастай зардор бошад дар таъмир. айни замон корҳои таъмир барқарорсозӣ рафта истодааст. тибқи нақша то 10 март корҳои омодагӣ идома меёбад ва мо хоҷагии деҳқонро ба оби полезӣ метавонем таъмин намоем. тибқи маълумот маҷмӯи ҳудуди заминҳои кораме ки тавассути пойгоҳҳои обтаъминкунӣ обёрӣ мегарданд дар ҷамоати деҳоти зарбдор буда пойгоҳҳо низ дар ҳамин ҷамоат воқеъ гардидаанд. заминҳои корами ҳудуди 3 ҷамоати дигари шаҳри кӯлоб дар шакли худҷорӣ бо истифода аз оби дарёҳо обёрӣ мешаванд. бинобар андешаи мутахассисон аз шумори 5 омили муҳимтарини таъмини нашъунамои хушсифати зироатҳо ва фаровонҳосилӣ обёрии саривақтӣ ва тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо маҳсуб меёбад. тибқи нақша то давраи оғози мавсими обёрӣ дар шаҳри кӯлоб тозанамои канал ба масофаи 19 километр пешбинӣ шуда иҷроиши он то имрӯз 83%-ро ташкил медиҳад. тозанамои заҳбуру заҳкашҳо бошад 12 километр нақшагузорӣ гардида 87% иҷроиш таъмин шуда корҳои амалӣ дар ин самт идома дорад.
дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ дар баробари фаъолияти пурсамари масъулони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ташаббус ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ инчунин соҳибкорони маҳаллӣ низ дар самти тозанамоии заҳбуру заҳкашҳо саҳми арзанда доранд. бо ҷалби техникаҳои зарурии соҳавӣ татбиқи чунин иқдомҳои шоиста дар ноҳия идома доранд. طبق معلومات سال جاری در ناحیه میر سعید علی حمدانی 30 کیلومتر نقشه تازه‌نمایی کانال‌ها و 25 کیلومتر تازه نمودن زهبور و زهکش میباشد. تا امروز نقشه تازه‌نمایی کانال‌ها 23 کیلومتر و زهبور و زهکش 18 کیلومتر اجرا گردیده در این سمت تدبیرهای عملی وسعت می‌یابند. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، اخبار. техника мададрасони марди деҳқон таҳти ҳамин унвон механизаторони вилояти хатлон маҷмӯи техникаҳои кишоварзиро дар хати тайёр гузошта дар назди мутахассисон аз муоинаи техникӣ гузарониданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. техника мададрасони марди деҳқон таҳти ҳамин унвон хоҷагидорону механизаторони вилояти хатлон ба ҳам омада дар назди мутахассисони соҳа техникаву дигар мошиналоти кишоварзиро мавриди санҷиш қарор доданд. طبق اطلاعات در ولایت وابسته به شرایط مساعد اقلیم قسمت بیش زمین‌های کورم در سمت پختکاری استفاده می‌گردد. با اصلاحات و تجدید ساحه کشاورزی امروز در ولایت ختلان زیاده از 74000 خوجگی دهقانی و کوپراتیوهای استحصالی در سمت‌های گوناگون فعالیت می‌نمایند که از این شماره 36300 خوجگی با پختکاری مشغول هستند. کشاورزان در این جهت تجربه خوب دارند و امروزها برای سری وقت با رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی انجام دادن معرکه کشتی پنبه‌دانه تدبیراندیشی می‌نمایند. در این سمت برابر دیگر عمل‌های لازمه تیاری تکنیکی ساحه اهمیت اولین درجه دارد. سال جاری کشاورزان ناحیه قبادیان طبق دورنامه در میدان 7500 گکتار کشتی پنبه‌دانه می‌گذرانند. از آن جمله 2500 گکتار آن کشتی پلیونکا میباشد. با مقصد سر وقت و در مهلت‌های خوب اگرتکنیکی به انجام رساندن کشت کشاورزان ناحیه علکی تخم پاشک و دیگر ماشین آلات‌های ضروری را به کار آماده نمودند. کشاورزان با توصیه متخصصان طی یک چند سال اخیر با پیش گرفتن راه و اصول‌های منفعت‌آور کشت و پرورش زراعت‌های گوناگون از موفقیت‌های کار خود قناعتمند می‌باشند. طبق دورنمای تصدیق گردیده مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان، مسئولین امسال مقصد دارند که در میدان 124500 گکتار کشتی پنبه‌دانه در نظر داشته شده است که برای انجام این روند ثمره‌بخش در ولایت شرایط مساعد فراهم می‌باشد. شغل اساسی ساکنان ولایت ختلان کشاورزی است و محض توسط مهنت صافدلانه استفاده تجربه پیشقدم در سمت ثمره‌ناک استفاده بردن هر قطعه زمینی در اختیار داشته همساله حاصل دلخواه زراعت را به دست آورده روزگار خود را بهتر می‌نمایند. با نتیجه گیری از سمت‌های آمادگی تکنیکی ساحه مکانیزاتوران فعال ناحیه ناصر خسرو و ناحیه شهرتوز با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی قدرشناسی گردیدند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ولایت ختلان، اخبار. دوم سال 2025 از مجمع فرهنگی و تاریخی قلعه خوجند 110,000 سیاحان و مهمانان بازدیده بودند. با مقصد دریافت راه و واسطه‌های جلب بیشتر سیاحان، معرفی امکانیت‌ها و آماده‌سازی متخصصان ساحه، تطبیق نظام دوالی تحصیل در مجمع فرهنگی تاریخی قلعه خوجند تشکیل گردید. همکاران ما گزارش می‌دهند. جهت حفظ نگهداشت میراث تاریخی با تشبث و دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برقرارسازی مجمع فرهنگی تاریخی قلعه خوجند امکانات وسیع بهر معرفی فرهنگ تمدن گذشته خلق تاجیک فراهم آورد. مجمع فرهنگی تاریخی قلعه خوجند مساحت 6 گکتار را تشکیل داده مهمانخانه، آثارخانه، چایخانه، نمونه خانه‌های قدیمی، رستاهای هنرمندی، اینچنین نمایشگاه، دیوارنگاره‌ها، نقاشی، کندلکاری، هنر و مهارت بلند خلق تاجیک را افاده کرده همچون مکان معروف سرتماشای سیاحان و مهمانان محسوب می‌یابد. با اطلاع مسئولین دوام یک سال از مجمع فرهنگی و تاریخی قلعه خوجند 110,000 نفر تماشابینان بازدید نمودند که از این 11,000 نفر سیاحان خارجی میباشد.
با رشد ساحه سیاحی در تاجیکستان بهر معرفی نشان دادن تاریخ و تمدن و جلب بیشتر مهمانان طلبات و اختصاصمندان ساحه افزایش یافته در مؤسسه دولتی دانشکده بین المللی خوجند دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان کافدری سیاحی بین المللی و زبانهای خارجی عمل میکند که به واسطه اختصاصمندان ساحه آماده میگردند. بهر پیوست نظریه به عملیه در مجمع فرهنگی تاریخی قلعه خوجند فیلیال کافدری سیاحی بین المللی و زبانهای خارجی مؤسسه دولتی دانشکده بین المللی خوجند دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان تشکیل یافت. تاکید گردید که این صنفخانه کتابخانه با مخزن بوی اثرها 23000 نگاره ها آثار تاریخی قلعه خوجند برای دانشجویان همچون پایگاه تعلیمی عملی خدمت کرده در تشکل ملکه کسبی و متخصصی ساحه شدن مساعدت می‌نماید. دانشجویان ما در مجمع قلعه خوجند می‌توانند که دانش‌های نظریه‌شان را در عمل تطبیق نموده همچون کادری بلند اختصاص بعد ختم دانشکده به بازار مهنت وارد گردند. در عموم آموزگاران هم نیز میتوانند که در نزد مجمع قلعه خوجند کارهای علمی تحقیقاتی خود را در عمل تطبیق نمایند و عموماً کشاده‌شوی فیلیال کافدری سیاحی بین المللی و زبانهای خارجی مؤسسه دولتی دانشکده بین المللی سیاحی دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان بسیار هم با مورد است. در صنفخانه نو اولین درس نمونوی تجربوی آموزگار کافدری سیاحی بین المللی دایر گردید و من بعد دانشجویان امکان دارند که دانش‌های نظریه خود را با عملی فعالیت سیاحی ترجمانی و راهبردی به واسطه در این مکان تکمیل دهند. این تدبیر نمونه تطبیق نظام دوالی تحصیل در آماده سازی متخصصان طلبات زمان محسوب یافته آینده ختم کنندگان همچون کادرهای داننده خوب ساحه زبان‌های خارجی در ساحه سیاحی مملکت و خارج کشور کار و فعالیت نمایند. در солҳои соҳибистиқлолӣ ба соҳаи фарҳанг ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти ҳунармандон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. таълимгирандагони мактаби мусиқии бачагонаи ноҳияи Дарвоз давоми 5 сол мешавад ки дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ иштирок намуда ҳунару маҳорати худро дар доираи мусиқии классикии тоҷик муаррифӣ менамоянд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ин ҷавонон таълимгирандагони мактаби мусиқии бачагонаи ноҳияи Дарвоз дар деҳаи Рӯзвай мебошанд. дар эҷод асосан тараноми ватан модар аст. шавқ ба мусиқӣ ва рағбати зиёд ба навохтани сози қадимаи миллати тоҷик дутор ин гулдухтарон баъд аз соати дарсӣ ҷамъ омада дар якҷоягӣ бо омӯзгор Сайфиддини Неъматулло ҳунари худро ташаккул медиҳанд. ҳар фарди ҷомеа бояд ки созанда бошад, эҷодкор бошад, хоб эҳёгар бошад. ба ҳамин хотир мо гурӯҳи дутонавозора дар ҳами деҳаи худмон дар ҳами филиали мактаби мусиқӣ оғоз намудем ва кор карда истодем. фаъолияти эҷодии ҷавонон дар пайравӣ ба ҳунари Акашариф Ҷура ва Абдуллои Назирӣ идома ёфта ҳамарӯза сурудҳо замзама мекунанд. ҳунари худро ин ҷавонони хушзавқ то даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман пешниҳод карданд. ин боргоҳи мусиқии суннатӣ дар деҳаи Рӯзвай аз соли 2015 инҷониб фаъолият дошта дастпараварони ин мактаб имрӯз дар Консерваторияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаи мусиқии анъанавӣ нозукиҳои санъати волои мусиқиро меомӯзанд. имрӯз ин даста дар ноҳия ва берун аз он дар тамоми чорабиниҳо ширкат варзида аз худ маҳорати баланд нишон дода сазовори баҳои баланди бинанда ва шунавандагон мегарданд. айни ҳол ин ду торбадастон ҳамроҳ бо устоди худ ба рӯзи артиши миллӣ ва рӯзи модар омодагӣ мегиранд. кулолгарӣ яке аз қадимтарин ва арзишмандтарин ҳунари мардумӣ ба шумор меравад. дар шаҳри Турзунзода бо мақсади рушди кулолгарӣ ва ҷалби ҷавонону наврасон ба омӯзиши ин ҳунар тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар ин коргоҳи ҳунармандӣ кулолгарӣ бо таҷриба Фозил Носирзода аз гили табиӣ бо истифода аз чархи кулолгарӣ зарфҳои гуногун, косаву табақ, кӯза ва дигар ашёҳоро омода менамояд.
ҳар як маҳсулот бо нақшу нигори миллӣ оро дода шуда бозгӯи фарҳангу тамаддуни тоҷикон мебошад. Ин ҳунарманд зиёда аз 30 сол мешавад ки ба кулолгарӣ машғул аст. ҳоло даҳҳо ҷавонону наврасонро дар ин рӯҳия тарбия менамояд, то ки оянда анъанаҳои аҷдодиро ҳифз намуда, ҳамзамон бо тарҳу услубҳои муосир маҳсулидастони худро омода созанд, зеро имрӯз талабот ба маҳсулоти дастӣ зиёд шудааст. تعداد شاگردانی که در اینجا به مشغولیت ها فرا گرفته شدند اینها شوقمندان این هنر هستند و به واسطه خوانندگان مکتب صنعت به شمار می روند. این خاکی که ما استفاده میبریم این اساساً خاک دیار ترسونزاده هست. ما کوشش میکنیم که از این خاکی که در یک تلو تپه ها ایستاده است از آن استفاده برده یک ارمغان های سازیم که آن بازگوینده منطقه های تاریخی و فرهنگی وطنی ما باشد. با دستگیری پیوسته حکومت مملکت و راه اندازی برنامه‌های آموزشی، جوانان زیاد به آموزش این هنر جلب می‌گردند. در مرکزهای تعلیمی و محفل‌های هنرمندی شاگردان نازکی‌های کسب را از خود می‌کنند. این هنر به من از همان کودکیم معقول بود و می‌خواستم که در نزد استاد همچون شاگرد آموزم. کوشش می‌کنم که نازکی‌های این هنر را به کلیه آموزم و در آینده دوام دهنده این هنر باشم. رشد هنر کلالگری نه تنها احیای عنعنه‌های ملی بلکه تأسیس جایهای نوی کاری و تقویت اقتصادی محلی را نیز تامین می‌نماید. با این مقصد مسئولین آینده سمت فعالیت خود را رشد داده، من بعد نیز جوانان را برای از خود نمودن هنر کلالگری تربیت می‌نمایند. бар асари офати табиӣ дар Мадагаскар 31 нафар ба ҳалокат расид. Дар Лубнон бинои баландошона фурӯ рафт ки дар натиҷа 15 нафар ҷон бохт. Шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. бар асари тӯфони тропикии гезани дар Мадагаскар 31 нафар ба ҳалокат расида, 19 каси дигар маҷрӯҳ шуд. дар натиҷаи ба амал омадани тӯфон садҳо хонаҳои истиқоматӣ хароб гардиданд. дар роҳҳои мошингард бо решакан шудани дарахтони зиёд мушкилӣ пеш омад. тибқи пешгӯиҳо вазъият то охири ҳафта ноустувор боқӣ мемонад. дар Лубнон бар асари фурӯ рафтани бино 15 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар беному нишон гардиданд. дар ин бино мағозаҳо ва дигар инфрасохтори хурд фаъолият дошт. хонаводаҳои манзилҳояшон вайрон гаштаро мақомот муддате дар паноҳгоҳҳои муваққатӣ ҷойгир намуд. дар макони ҳодиса хадамоти наҷодиҳӣ фаъолият доранд. дар яке аз мактабҳои Канада тирпаронӣ ба амал омад. дар натиҷа 10 нафар ба ҳалокат расид. тибқи иттилои мақомот гумонбари ҳодиса зан мебошад, аммо то ҳол маълумот дақиқ нагардидааст. иттилоъ расид ки 25 кас захмишуда дар ҳолати вазнин қарор доранд. онҳоро бо чархбол ба беморхона интиқол доданд. мақомот изҳор кард ки мактаб то охири ҳафта баста боқӣ мемонад. тафтишоти ҳодиса идома дорад. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хонаобод бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 13 феврали соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу-ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. дар ноҳияҳои ғарбии вилоят борон ва барф дар назар буда, шабона дар баъзе ноҳияҳо бо шиддат меборад. дар шарқи вилоят асосан бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 12-17 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, боришоти борон дар назар буда, дар баъзе ноҳияҳо бо шиддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 14-19 дараҷа гарм. дар доманакӯҳ шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 8-13 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар водиҳо борон меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 9-14 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3-2 дараҷа, рӯзона 1-6 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар водиҳо борон борида, дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ боришоти борон ва барф дар назар аст.
ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 4-9 дараҷа, рӯзона 8-13 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 5 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда боришоти борон ва барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона 7-9 дараҷа, рӯзона 11-13 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушуболидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.